История с задержанными таджиками. Давайте поразмышляем. Вот смотрите, 19-летний парень, да? Мухаммад Сабир Файзов, по-моему, так его зовут. Вот смотрите, веселый, жизнерадостный парень. Вот на нескольких фотографиях он в одной и той же футболке. Да, и на теракт пошел в этой же футболке, как ни странно. Чтобы его точно могли опознать. Смотрите, в руках этот парень держит какой? 14-й, 15-й Pro телефон, который стоит 100 с лишним тысяч рублей. И этот парень, у которого в руках телефон за 100 тысяч, идет на массовое убийство? Вы хотите сказать, что вот этот жизнерадостный парень, который ножницами мог себе заработать на 15 или 14 iPhone Pro, пошел на массовое убийство за 100 тысяч рублей? Ему так надоело стричь людей? Или он взял телефон в кредит, не мог за него рассчитаться? Какая причина могла подвинуть человека пойти за 100 тысяч рублей на убийство, если он мог легко заработать руками эти 100 тысяч? И почему он единственный приехал на суд в инвалидной коляске и без сознания? Потому что, скорее всего, он единственный, кто говорил по-русски, который мог на суде сказать, что это не я. И я вообще не понимаю, что происходит. Вот поэтому он был без сознания. Ҳар чӣ ҳаст, аз тақдири Худо бояд бинем. Худованди Мутаол пеш аз таваллуд шудани мо албатта тақдир ва қисмати моро навишта мондагӣ аст. Бар ҳама ассалому алайкум. Умедворам, шумо хуб ҳастед, бар шумо саломатӣ хоҳон ҳастам. Дӯстони азиз, видеоро то охир бо диққат хуб гӯш кунед, тамошо кунед ва ҳатман фикри худтонро дар бораи ана ҳамин мавзӯъ гап занед. Мо ҳамчун шаҳрванди Тоҷикистон, ҳамчун бародари шумо фақат фикри худмонро хостем бигем ба шумо танҳо, халос. Албатта, рӯзи 12 март, яъне ки суди ҳамон шахсиятҳое, ки гумонбар дониста шиданд, яъне ки бародарои мову шумо дар шаҳри Москва, яъне ки бо ҳамон ҳодисаи Крокус Сити Ҳол, ки сабаби террористӣ анҷом шид. Намедонам, ин айсоби чӣ шид, айсоби кӣ шид, бо кадом сабаб шид, вале мутаассифона одамони бегуноҳ дар ин дохил мақсад шиданд, дасти тозашон ба хун олуда шиданд. Чизе ҳаст нест, ира Худованд медонад, ира ҳеҷ кас намедонад, ки мақсад бо кадом сабаб чӣ карданд. Ин кор ва мақсад кори давлатия, кори сиёсатия. Бародарое, ки ҳамин видеоро ҳаматон дидед, дар ҳамин бора шумо хабар доред. Албатта, агар ҳамон соле, ки ҳамин воқеа шид, бовар кунед, ҳатто мардуми рус буромада гап заданд, ки неужели, мега, мақсад ай дасти ҳамиё ҳамон кор биёяд? Ҳеҷ вақт, мега, ба хотири и қапл ё и кора намекунанд. Ҳатто ҳамон бародари мову шумое, ки Муҳаммад Файзов, яъне ки 19-сола буд, ҳозир 21-сола шид, мақсад дар дасти, мега, ҳамои телефони iPhone 13 Pro Max ай. Шумо, мега, ба кадом далел, мега, ҳамин кора мекунед? Бо кадом далел, мега, ира шумо гунаҳкор кардесед? Албатта, мардуми рус бисёр биромаданд, бисёр масалан тарафдорӣ карданд, гуфтанд, ки мо бовар надорем, ки ҳамиё ҳамин кора карда бошанд, мо бовар надорем, ки ҳамин ҳолатро дида бошанд. Лекин хар чизе ки ҳаст, бародаро, ин тақдири худовандия. Худованд вақте ки қисмати одама нависта кард, ӯ ҳамон ҳолат мешавад. Ира пешрафша ягон кас тақдирша иваз карда наметавонад. Фақат ай дасти мову шумо ҳеҷ кор намеяд, ба ҷуз дуо. Албатта, маълум ай, ки баъди суд ӯро пожизненно чӣ карданд, сроки турмаш карданд. Албатта, и мисол кори шӯхӣ нест, кори оддӣ нест, кори чӣ нест. Мақсад, мо ҳам дар ами Россия кору фаъолият дорем, бовар кунед, аз ҳар як қадамон метарсем. Худое накуна, як кас дуздӣ мекунад, ту дар кӯча рафтаестай, ки тура мисол ҳамун против дузд мебуроранд. Бародару хоҳаро ва касое, ки дар Россия ҳастед, дар номтон ҷонум, баъди кор, илтимос, дар кӯчаҳо бисёр нагардед, рост гарден, раҳи дурустам гарден. Мақсад. Ай Худо талаб кунем, ки Худованд ба ҳамин хел мусибатҳо, ба ҳамин хел тӯҳматҳо одама гирифтор накунад. Ин тӯҳмат коре ҳаста, ки бовар кунед, гӯё ки зинда ба зинда шуморо гур кардагие. Мо танҳо чӣ кор мекунем? Ҳамакаса дуо мекунем дар ин моҳи шарифи Рамазоне, ки албатта барои ҳар яки мову шумо доштанаш фарз аст ва иҷобати дуо ҳаст. Дуо кунем, ки Парвардигор аввал ба падару модарашон сабр битад. Албатта, паси ҳар як мусибати Худованд ҳикмати Худованде ҳаст. Ҳар касе ки ба ҳама мусибатҳо сабр кард, иншааллоҳ, фикр мекунам, беҳтарин вазифаи бандагиша иҷро мекунад. Хоҳ мусибати хурд бошад, хоҳ мусибати калон, мо бояд ба ҳама ҳолат, дар ҳама ҳолат, ҳама вақт эҳтиёт бошем, мақсад сабркунанда бошем. Бар ҳама падару модарон, бародарошон, хоҳарошон, фарзандҳошон, аҳлу оилашон сабри ҷамил хоҳон ҳастем. Худованд ба шумо сабр бита. Ин кор кори оддӣ нест. Бо кадом умед, бо кадом мақсад вақте ки фарзанда ба ғарибӣ роҳӣ мекунем, мутаассифона, бо сабаби як тӯҳмати оддӣ ба ҳамин хел ҳолат гирифтор мешаванд. Худованд худаш раҳм бихӯрад. Худованд худаш, мақсад, раҳми ҳамун инсонҳое ки, чӣ хел фаҳмонам, ба ҳамин хел тӯҳматҳо гирифтор шидану, мақсад, боз тӯҳматҳое карданд, боз то охири умр, умрбод зиндонӣ шидан. Худованд мушкилошонро осон кунад. Бародаро, ҳамеша дуогӯ бошед, ҳамеша, мақсад, кӯшиш кунед, ки дар ҳама ҳолат барошон дуоро бисёртар кунед, зеро дуои мову шумо иҷобат мешавад, иншааллоҳ. Худованд нигаҳбони ҳар яки шумо бошад. Бар шумо саломатӣ хоҳон ҳастам. Бар падару модару бародару хоҳару зану фарзанду аҳлу байт, хешу табор сабр хоҳон ҳастам.